ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар поёни корвон қарор дорем. аз ин тараф худи бозори корвон дӯстони азиз, аз ин тараф бошад ҷои пештараи Семефрӯшо, дарвозаи шаҳр ва шоҳрои Душанбе бохта. хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст дӯстони азиз. аз раҳи калон то хонае тақрибан 100 метр мебошад дӯстони гиромӣ, наздик аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, то раҳи калона дӯстони азиз тақрибан 100 метр мебошад ва худи ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳавлии калон мебошад. 9 дар хона дорад. худи бинои истихоматӣ 500 метри квадрат мебошад. таъмири нав, таъмири зебо дорад. боз мағозаҳоям дорад ин ҳавлӣ. хулас ҳавлии калон мебошад. ҳавлии хуб, навор мона ба пуррагӣ та охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуруъ мекунем. бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз, дарвозаи ҳавлӣ, даромадгоҳ. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, як бино аст дӯстони азиз. дар якум ошинои ҳамин биноҳо дар ин ҷо мағоза, дар ин ҷо бошад дорухона дӯстони азиз. 24 метри квадратӣ мебошад ва қариб 40 метри квадратӣ мебошад. боз дар болояш 200 метри квадратӣ биллиард кардагӣ. ман ҳамин ҳамаш дӯстони азиз 2.5 сотиқ замин мебошад. мағоза алоҳида ҳуҷҷат кардагианд дӯстони гиромӣ. яъне худи ҳавлӣ 6 сотиқ замин аст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% қоидави ҳамаш тайёр кардагӣ. бо плюс 2.5 сотиқи дигар ман ҳамин мағоза алоҳида ҳуҷҷат кардагӣ тайёр аст дӯстони азиз. харидорӣ мекунед 6 сотиқ замин, боз 2.5 сотиқи дигар. дар умум 8.5 сотиқ мешавад. лекин хубиш дар он аст ки аллакай ҳамаи ҳуҷҷатҳо тайёр кардагӣ, ҳамаи ҳуҷҷатҳо тайёр аст. ман ҳамин мағоза, ман ҳамин бошад бинои истихоматӣ. ман ҳамин мағоза мебошад. чӣ хеле ки мебинед, аз ин ҷо метавонед дар 4 ҷояш трезаҳо монед дӯстони азиз. ихтиёри шумо 40 метри квадрат мебошад. қатъи биллиард дар охир ба навор мегирем. ҳозир бошад мегузарем ба бинои истихоматӣ. бинои истихоматӣ дӯстони азиз аз 2 ошина иборат аст. 9 дар хона дорад. якум ошина 250 метри квадратӣ, дуюм ошина ҳам 250 метри квадратӣ. дар умум 500 метри квадратӣ мебошад дӯстони азиз. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. назди раҳи калон ҷойгузар, наздики раҳи калон мебошад. минтақаи хуб аст, чунки мактаб, масҷид, садик дар наздикии ҳавлӣ ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, ман ҳамин дари меҳмонхона мебошад. алоҳида дари меҳмонхона аз берун ҳам ҳаст ва ин бошад дари асосӣ. ворид мешавем. дӯстони азиз, прихожая дар рӯи экран масоҳатҳои ҳар як ҳуҷра баромада мегирад дӯстони азиз. на масоҳати прихожа дар рӯи экран ҳаст. баъд аз он коридор дӯстони азиз, коридор то мана ҳамин ҷоя масоҳаташ дар рӯи экран ва мана ҳамин холам масоҳаташ дар рӯи экран аст дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо якум ҳуҷраи истихоматӣ, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона бо ҳаммом, сеюм ҳуҷраи истихоматӣ, дар он ҷо бошад ошхона ва меҳмонхона. меҳмонхонаи бениҳоят калон мебошад. якум ҳуҷраи истихоматӣ, дуюм ҳуҷра. дӯстони азиз, умедворум аҳамият додем ки чӣ қадар потолокҳои хона баланд аст. дар якум ошина баландии потолокҳо 3.5 метр мебошад. дар дуюм ошина 3.2 метр. дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом, масоҳати ҳамаи ҳамин ҳоҷатхона ва ҳаммом ва коридор дар рӯи экран. ин ҳаммом ва ин бошад ҳоҷатхона. термикс аст. дӯстони гиромӣ, хона нав ба дастаъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас ба дастаъмир зиндагӣ кардагӣ нест. ин сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. бинед чӣ қадар таъмири зебо дорад. дар ин ҷо ошхона, кухни гарнитур меистад. ҳама чизҳое ки дар ҳамин ҳавлӣ ҳаст, ҳамаш меистад дӯстони азиз. ва ин бошад меҳмонхона. бинед чӣ қадар меҳмонхонаи калон аст. дар дуюм ошинаи ман ҳамин гуна хона ҳаст дӯстони азиз.
чӣ қадар меҳмонхонаи калон дари алоҳида дорад. баландии потолоку 3.5 метр мебошад. мана ҳамин гуна ҳуҷраи калон ва хубии ин планировка дар он аст ки дӯстони азиз, меҳмонхона дари алоҳида дорад. меҳмоно ба ҳазур ба дари алоҳида метавонанд ба ҳамин меҳмонхона дароянд ва дар ин ҷо ошхона ҳаст. якбора метавонед хӯроквориро аз ошхона ба осонӣ ба меҳмонхона дароред. дӯстони азиз, яъне планировкаи хуб кардагӣ. аз ошхона сразу меҳмонхона. мана ҳамин гуна якум ошхона буд. дӯстони азиз, мебароем ба дуюм ошхона. зинапояам аҳамиятин зинапояи замонавӣ. дар ин ҷо дуюм ошхона. дӯстони азиз, якум ошхона 250 метри квадратӣ, дуюм ошхона 250 метри квадратӣ. марҳамат, шурӯъ мекунем. панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ, шашум ҳуҷра, дар он ҷо балкон аст. ҳамом ҳоҷатхона, ҳафтум ҳуҷра, ҳаштум ва нӯҳум ҳуҷраи истиқоматӣ. панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо балкон. шашум ҳуҷраи истиқоматӣ, дар ин ҷо ҳамон. ҳоҷатхона, термекс ҳаст. ин бошад ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳамон ҳуҷрае ки дар якум ошхона як меҳмонхонаи калон буд, ҳавай ҳуҷра мебошад. дӯстони азиз, мана ҳамин гуна ҳуҷраи калон. ҳаштум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин охирон, яъне нӯҳум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки дидед дӯстони азиз, ҳуҷраҳо зиёд ҳастанд. худи биноам бинои калон мебошад. масоҳаташам зиёд аст. дар умум 500 метри квадратӣ ва таъмири бениҳоят зебо дорад ва аз ҳама муҳимаш он аст ки таъмири нав мебошад. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. нархи хона бошад дӯстони азиз $240,000, 2,640,000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳарду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷой барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ҳозир бошад дӯстони азиз, ба мағозаҳо мегузарем. марҳамат дӯстони азиз, биллиард чӣ хеле ки гуфтем 200 метри квадратӣ мебошад. ин ҳавли дӯстони азиз се нави тиҷорат дорад. ҳам мағоза, ҳам дорухона ва боз дар болои мағозаву дорухона мана ҳамин гуна биллиард аст дӯстони азиз. яъне баробари харидкунии ин ҳавлӣ шумо ҳам соҳиби хонаи истиқоматӣ мешавед ва ҳам соҳиби се намуд тиҷорат. хубии ин ҳавлӣ дар он аст ки наздикии роҳи калон мебошад ва ҳар рӯз аз ҳамин се тиҷорат шумо даромади хуб ба даст меоред дӯстони азиз. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.